тамошобинони гиромӣ, санъати кандакорӣ яке аз ҳунарҳои кӯҳани халқи тоҷик мебошад. Ин нави ҳунар ҷанбаи ороишӣ ва амалӣ дошта, аз ҷониби ҳунармандон дар рӯи чӯб, филис, гач, устуғон, гил ва санг низ иҷро мешаванд. Яке аз толорҳои доимамалкунандаи муассисаи давлатии Осорхонаи миллии шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ ба ҳунари кандакорӣ бахшида шудааст. Дар толори мазкур лавҳаи кандакорони маъруфи кишвар ба намоиш гузошта шудаанд. Яке аз чунин ҳунармандон Мирсаидов Саъдулло мебошад. Ҳунарманд дар офаридаҳои худ усулҳои анъанавӣ бадеиро, ки аз устоди худ Юлдошбек Баротбеков омӯхтааст, ба таври васеъ истифода намудааст. Яке аз лавҳаи кандакории наққош Дар Замини Нав ном дошта, соли 1974 офарида шудааст. Лавҳа бо маҳорати баланд кандакорӣ шуда, аз санъати баланди ҳунарманд шаҳодат медиҳад. Тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед доир ба ин лавҳаи кандакорӣ ва кандакориҳои дигар маълумоте дошта бошед, пас марҳабо ба Осорхонаи миллӣ.